Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Чӣ хеле ки бардуро камнамо метавонен яхелат. Аба чӣ ҳастен амҷуда? Имрӯз барои шуморо бо як навори пачкаи дига тайёр кардем, неки бисёр видеои хубай бардуро. Дар ин видеоз ман мегум чӣ ҳастай. Як мошини фурӯшӣ ҳастай дар Москва ҳай, хонаҳои заминӣ ҳастай ва квартираҳои арзон мешава. Ҳамин пула ҷамъ кардагӣ бошем бардуро, ҳамин видеоро тамошо кунем, боварӣ дорам ки ягон хона ҳай ё квартира мехаренда. барое ки нархҳои зурай, нархҳои арзонай. Тамошо кунен аз ки ҷое ки хона, замин, квартира дар корай, дар комментария бинависен. Ман ҳаракат мекунам ки дар видеои оянда ёфта барои шуморо реклама кунам. Ва касе ки хона ҳай, мошина ҳай, чизе барои фурӯш дорем бардуро, ин ҳамин рақамҳода дар WhatsApp-аш бинависен. Ва ҳамин як дона лайки бепла биҷихен ки барои дастгиритон гаре несиштагиай, касе меҳмонен дар канали мо подписатсияра фаромӯш накунен. Ана ки мерем ососта тамошо кунем. дӯстони азизам, мегзарем ба якум эълони имрӯза. бардуро оз як мошина гап мезанем, баъдаи мошин ана хонаҳои заминира қати квартираҳо гап мезанем. дӯстони азиз, срочна мошини фурӯшӣ Nissan Sentra бидай, соли баромадаш 2015, объём мотораш 1.6 литр, коробка автомат бидай. Мошин бардуро дар Москва, нархша 600 000 рубл мега. бо мумкин хай арзонам куна ё ба квартира, мисол да квартира боша ай шаҳри Душанбе ё хонаи заминӣ ҳам боша, болои сум медодай. чӣ хеле гуфтам бардуро, нархи мошин 600 000 рубл, агар квартира ё хонаи заминӣ дошта бошен ай шаҳри Душанбе, не бародар мисол мошинша мета болои сум мета. маълумоти бештара да ҳамин рақамҳо занг бизанем бардаро. дӯстони азиз, ана аки мегзарем ба як хонаи беҳтарини дига. нархш зурай бардуро, касе сум дорен ҳамин хонара бихарем, пушаймон намешем. хушрӯ гӯш кунен. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Исор, тарафи қалъаи Исоршда бидай, 6 сотиқ заминда 4 дар хонаи калон хушрӯ кардагиай. хонаҳо бардуро калони фасонай, хай размерша мисол занг мезанен мепурсен. ана ҳамон дар дрыншай нависаги, ремонташ чӣ хеле десен коробка, ҳуҷҷат 100%, ову свет ҳаст, як кам аз қим, як кам аз санг оварда рехтагиам бардуро, дута подвали дигарам дора. нархиш 130 000 сомонӣ мега, касе харидор бошен, арзонам мешава. хулоса бардурои растхоча ҳисоб китоб кунем, агар мумкин аст 300-400 000 шава. И бародар нигоҳ ки 130 000 сомон неми хонаи хушрӯра фурӯхте саҳӣ. ина номерои телефонаш, марҳамат занг занем бардуро, хонаи арзона бихарен. я ремонтш мекунӣ, мисол кришаша мепӯшонӣ, медрои зиндагӣ кардан мегирӣ, ҷои хуб дай. дӯстони азиз, мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. ҳамун лайкҳоро фаромӯш накунен, аз ки ҷое ки хона, замин, квартира дар корай, бинависен комментарияда. хонарам дар кор набоша бардуро, хай бинависен беҳтарин видео, бо мо хеле хирсанд мешем. мегзарем ба эълонҳо. бардуро срочна хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, қишлоқи Кулобода бидай, дар 5 сотиқ замин 3 дар хона кардагиай. ремонти хонаҳо бардуро коробка, баня, кайлдор дора, ана ҳоҷатхона доштай, ҳамомам дора бардуро, хулоса ҳамаи чиза доштае. ову свет ҳаст, 15 та тахтаи 6 метраи дига, мисол касе ҳамин хонара бихара, падарка. срочна соҳиби ҳамин хонада бардуро пул дар корай, нархша 85 000 сомонӣ мега, харидори аниқ бошен, арзона мекуна. хонаи зурай бардуро, ай даст натен, 85 000 сомон, я номерош занг бизанед. дӯстони азизам, мегзарем ба чорум эълони имрӯза. хаста набошем бардуро, ман хаста нестам неки. ман аки имрӯз заряд пиррай карочи. дӯстони азиз, срочна хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, тарафи кирпичинда бидай. 5 микрорайон, 3 сотиқ замин, 3 дар хона дора, кухни ҳастай, дарунаш коробка, ҳуҷҷат ҳаст, свет ҳастай бардуро, имконияти овам бидай. нархиш 130 000 сомонӣ мега бардуро, кредит мешава, мисол хонара мегирӣ, қайқа сумша додан мегирӣ, кредит мешава ё иваз ба автомобилам мешава. хулоса беҳтарин варианта гуфтесай шумодаӣ. ҳам кредит мешидай, ҳам мисол ягон мошин боша, болои сумам битен. ина номерои телефонаш бардуро, занг бизанен, хонаи фасона бихарен дар ноҳияи Рӯдакиай. чақи дигариша мисол дар инаи номеро занг мезанен. дӯстони азиз, як чи дига дар ёдум зад, ана хонаҳоро гап мезанем, баъд квартираҳоро гап мезанем бардуро. ана хонаи фасоне ки зурай бардуро, оз ма гап мезанам, хушрӯ гӯш кунем. срочна хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахшай бардуро, тарафи Ленинград, қишлоқи Бағарада бидай.
пеши мактаби 19 8 сотиқ замин 3 дархона як кайлдор дора ремонтш бардро мисол ҳамаша кардагиай я рангш мекунӣ медрои зиндагӣ мекунӣ дар трезаш пластика бардро ин ози мисол ози хинакай ку камтар мақсад ягон шамол ягон хинакӣ намегзарад дар трезаш пластика ҳуҷҷат 100% овсвет ҳаст нархиш 110 000 сомонӣ мега бовар ки беплае 110 000 сомон 8 сотиқ замин дар ноҳияи вахш ина номерои телефонаш марҳамат занг бизане хонаи арзона ҳози бихарене зурай нарш бешухӣ дӯстони азиз мегзарем ба як эълони навбатӣ бисёри бардорон нависта буданд ки ана ай шаҳри левакане ане ки пештара сарбан хонаи заминӣ биё бардоро ина хонаи арзон айдаст нате нархш хуб айнеки хушук гӯш кунед срочна хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри левакан пештара сарбан 4 сотиқ заминда 3 дархона кардагиай соҳиби хона мега ки хонаҳом ремонт кардагиай ана хона қарор дорад дар заминои нав шаҳри левакан тарафи заминои навошта будай ана нархиш 140 000 сомонӣ мега 4 сотиқ замин 3 дархона 140 000 сомон дар шаҳри левакан дай арзон мешава алишам мешидай ина номерои телефонаш занг бизанед дӯстони азиз тамошо кардесен охӣ мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ бардорои квартира десен қарор дорад дар шаҳри бохтар номи пешинаш қурғонтепа як хонага дар 2 этаж қарор дорад 34 квадратни метр райони тецда гуфтагиай дома чихеле десен бардоро доми новостройка хона без ремонт коробка соҳиби квартира мега ки доми беҳтаринай ҷои нағздай райони тецда 2 этажда як хонага назди магазинда будай нархиш 150 000 сомонӣ мега хай коробкае бардоро мисол ремонташ медрои ана я ремонтш мекунӣ аввало ба медрои зиндагӣ мекунӣ 150 000 сомон дар шаҳри бохтар занг бизанед дӯстони азизам ана хаста набошен бо як бор дига мегзарем ба квартираи навбатӣ квартира десен бардоро қарор дорад дар шаҳри турсунзода пештара регарай номаш як хонага дар 2 этаж қарор дорад 36 метри квадратияй бардоро домои пешина хона ремонт кардагиай соҳиби квартира мега ки квартира як ҳуҷрага дар шаҳри турсунзода кӯчаи исмоили сомонӣ дар наздики хона истгоҳ барои ҳама самтҳо мақсад бародор дар пеш хона остановка будай мисол барои ҳама син рафтана мисол душанбе дига ҷо остон будай нархиш 120 000 сомонӣ мега арзонам мекуна номерош ҳаст занг бизанед видеои пешинар аҳамият додум бардоро аз ноҳияи фархор гуфта будем квартира биё бардоро ина квартираи арзон касе ки пула ҷамъ кардагия мардагоре бихаренша ман савед метам бихаренша бешухӣ хушук гӯш кунед квартира фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи фархор се хонага дар 2 этаж қарор дорад 70 квадратни метрай домои пешинаи бардоро хонара нав ремонт кардаги буданд соҳиби хона мега ки срочна хонаи фурӯшӣ назди вокзали навда будай дим ошиёнада бардоро яъне ки 2 этажда ремонташ нав кардагиай бо арзонам мешавад се хонага дар ноҳияи фархор бо як бор дига мегум то нархиш 115 000 сомон арзонам мекадай занг бизанед ҳозир бардори азиз мегзарем ба квартираи навбатӣ аз ки ҷое ки хона замин квартира дар кори бардоро бинависен комментарияда ман ҳаракат мекунам ки дар видеои оянда бимонам ва касе ки реклама кардан мехоҳад бардоро дар канали мо номеро ма аввали видеода мондагим чизе мисол донед роӣ кунед мо реклама мекунем ягон чи маслиҳат мекунем бардоро бихайр мисол ба рекламаш мекунем дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри норак як хонага дар 1 этаж қарор дорад 34 квадратни метрай бардоро сентри шаҳри норак дабдай дом пешина хона ремонт кардагиай ана нархш бардоро 150 000 сомон арзонам мекадай алишам мекадай маълумоти бештара бардоро занг мезанед мисол мепурсен давомша маълумотиш камтара даиҷа занг мезанед дӯстони азиз мегзарем ба эълони навбатӣ анаи квартира десен бардоро қарор дорад дар шаҳри душанбе бисёри бардоро менависанд ки анаи шаҳри душанбе ягон квартира арзон биё ак 300-400 ҳазора нева арзонтар ина бардоро хушук гӯш кунед нархш арзонтар
квартира фиши қарор дорад дар шаҳри Душанбе, духонага дар 2 этаж қарор дорад, 40 квадратный метр, поёни корвон набуда бардоро, дом навастройка, хона без ремонт коробка. соҳиби квартира мегӯяд ки доми 3 этажаи, и квартира дар 2 этаж қарор доштай, дарвозаи Душанбе пост ҳамисино да наздик буда бардоро, хай хулоса поёни корвон гуфтагиём. нархиш 125 000 сомонӣ мега бардоро. духонага без ремонтай 125 000 сомон. номерои телефонаш ҳаст, маълумоти бештара занг бизанед. бардорои азиз, мегзарем ба квартираи навбатӣ. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, як хонага дар 3 этаж қарор дорад, 24 квадратный метр. ана райони Баҳор Рене Глистон кардагия. дӯстони азиз, домои пешина хонара нав ремонт кардагия. соҳиби квартира мегӯяд ки хона дар ҳолати хуб қарор дорад. ана нархиш 160 000 сомонӣ мега. 160 000 сомон бардоро, шаҳри Хуҷанд, Баҳор ана Глистон, ҳами территорияда будай. хай занг мезанем бардоро, маълумоти бештара мегирем. номерои Тоҷикистонай. маълумоти бештара занг бизанем. 160 000 сомонай нархиш. дӯстони азизам, бад навори хона, ана замин набуд ба фикрам, хай мошин буд, хонаи заминӣ буд, квартира буд, бардоро ҳаракат кардам ки ҳам чизе рӯӣ кардам, бардоро барои шуморо гап задам, тайёр кардам. ин хай мисол имрӯз вақт соатш расида буд, нахай видео кардам, барои шуморо пешкаш кардам. дӯстони азиз, ана чӣ хел буд, хай маъқул шид нашид, хай рости гап намедонам. агар маъқул шида бошам, хай нашида бошам, барои дастгирӣ кардани мо ҳам як дона лайки бепла бичқен, касе меҳмонед подписатсия кунед, то аз наворҳои нави мо бохабар бишем бардоро. ва як чиз дига даёдум зад, аз ки ҷое ки хона, замин, квартира дар кора дар комментария бинависен, ма ҳаракат мекунем ки дар видеои оянда барои шуморо ёфта реклама кунам бардоро. ва касе ки чизе фурӯшӣ дорем бардоро, мисол каналай, хонаҳай, мошинай, говай, харай, чизе боша бардоро, мо фарқ надорад реклама мекунем. да номерои телефон ма бардоро аввали видеода мондагем, да ҳамун рақамҳо WhatsApp шуда бинависен. имо да нанависен, фақат WhatsApp шуда бинависен. ма дар видеоҳои оянда насиб боша бардоро, насиб реклама мекунем, чизе рӯӣ мекунем. хай нам хеле буд видеои имрӯза, кам-кам настроение дорам бардоро, чақ-чақ мекунем. ягон мисол настроение набоша, шӯхӣ намекунем. муқа настроение дорам, кам-кам шӯхӣ карда гап задам бардоро. то видеои оянда ҳаматонда хай. раҳмат.